дугон салом. дугон? ман тура чанд бор гуфту қатъи ҳаргас дгона нашав. Афти раби ранги бачаама кимай? кори ту набоша кияй дугонор? Кияи устолбаи муҳдор? и дугонама ай мактаб. Ай мактаб? вообще-то ҳансив мешавад дугона не. ман тура чанд бор гуфтим ягон дугонаи соз биё ки ман дар ҷуром тиғрӣ кунам дугонота. Афти раби бириним сураташ мебра. Барои ҳамин вибр ки ё ма ё и. майли фаҳмидам. Не бугу ё ма ё и. майли тура вибр мекунам. Не баланд бугу буфаҳма. ман қурбона вибр мекунам. вау ҳама хел дугон. ан ҳама хе. кори ман чия гуфтӣ кори ман ба корай дар куни ту хорай. биро дафшай мошинаку ё ки тура нишон битим чӣ хел даф мешаванд. садранги атаплени трасавик кулесак. бирае бачаи холаи савик. чияе савик бипарад крем дар сар доз чӣ ба ти хали ҳаромӣ? оха чӣ ба дугона меши дугона нашаву. охи ки дугона бишава? вообще дар коне сайхали дугона автошона гиҷихдаги ма дугонат ма ҷурат ма мешабидаги ма любойчи короче фаҳмиди? любойчи подписаться када боши крутобаном тай. пуф ту гузиди чӣ? не ман набудам. сакча буд. сакча? фақат ҳамқалӣ мекуна. хай майли бирам камтар пичин гирим хидимда ҳозир миём. аҳа майли. таркибишда банана дора. ту чӣ мороженимаро хӯрдӣ? ой ман набудам. ин сакча буд. саго морожении шоколадӣ намехӯранд. чӣ гуфтеси ту? фақат ҳамқалӣ мекуна. мада хабар омад ки пулом тамом шуд. касе ҳама пулои маро ай картаи ма снимат кардад. эй картаи май ку? ай ман набудам. ин сакча буд. сак чиник надорад чӣ хелай ҳама пулоро мегира? дурӯғгӯ? бирае ман туро одам гуфтум. кани мошини ма бо бугӯ ки сакча кадак. фақат ҳамқалӣ мекуна. подписаться када боши крутобаном тай. ҳоли ништияк мегзарол мебинӣ. медонам. бензин тамом шудистай. ҳай ки заправка дуро. не 100%. кондитсионерро киштан дар кор. мо мерасем. гарми бад. братан заправка кан дар курой. не 100%. радиоро мекишем соз меша. радио чӣ дахл дора? мо мерасем. чокаи се бача дар оҷа ноутбуки ма буд. ягон чарпарфсан накунай ки мошин савук шава. мо мерасем. ямаш дурӯғ ай бача боварим наёмадест. ичи глушителай дар кор нест. ичи фарои мошинай. оҳо мошина савук кан дар кор. баъд рӯзона фар дар кор нест. чугаисте бача мара тарсондесте бача. мо расидем. подписаться када боши крутобаном тай. видеоро кардам тамошош када. интернет ма кор накардистай. ман дози вайфай мекунам. аҳа зиқ наша. ту чӣ ду телефон қайд омадӣ? ман як чира ай телефон ба ай телефон гузаронданим. ҳадаш мегирам. хай майли. ту чӣ компютер қайд омадӣ вайфай ма? телефон қайд нашид. компютер қайд мегзаронам. ман ҳадаш мегирам. хай майли. не ки бисёри бад нагзаронам ки айхид нара бисёри бад. ҳамаш ҳамон дорои кунӣ статистика мо дар корай. раҳмат шеф ту папкара биёр. чӣ ай? ту чӣ ҳама компанияро гирифти дар вайфай ма дохил кардӣ? ин бизнеси майдаакай. ман ҳадаш мегирам. ҷаноб ваҳид шумо соати 3 вохӯрӣ доред. чӣ хали била вохӯрӣ похӯрӣ? вохӯриро ҳатме нака ҳамаи шумо хориҷен. ман вайфай ма мекушам. ҷона онлайн кино тамошо мекунем. по-братски вайфай мекунӣ? не? подписаться када боши крутобаном тай. ира чӣ рӯй мекунанд? темада ман рӯй мекунам. темада нема хидим. ман мегиримаш. зиқ наша. барои ҳамин ман хидим гуфтам ки намҷадай. ичи ай? ин қапақай. зиқ наша. ман ҳозир мегирамаш. ту чӣ гудак дорӣ? не бачаам сояй.
дастош майдакай. мо до каса вели кай мекунем. ҳаракат кун. ёфтӣ? неоли и кӯдаки ай бо ай ҳамсояи дигари май. дастои майдатара. ҳамсоя бисёр доштай. Ков. Аҳа. Дуруст даста. Молодец. чӣ И духтур хирургай. Камераш қад нигоҳ мекуна, қайчичач қати мегира. Зиқ наша. ҳозир мегиремш. ранге ки ёфтемш Картошкада чӣ хели? мо метавонем гирифта Зиқ наша. Мегиремш. подписаться набоши крутобаном-тай. асал А? ты чанта арӯз дошти пешаи ман Чӣ? ман просто фаҳмиданӣ ягон ҷои бадиш нест ты чанта арӯз дошти пешаи ман Уқан бисёр не. Я даст қати мешава ҳисоб када. биё асалак ма даростша бугӯ Ма теда ростша гуфтестам я даст қати мешава ҳисоб када. ман фаҳмидастам ки ту мада дурӯғ гуфтестӣ Чӣ дурӯғ гуфтестам? Ман гуфтам ки я даст қати ҳисоб када мешава. Ай? байни мо тамом Гап нест. Гули? Ҳозир миём.